ассалому алайкум бародаро, хоҳаро, апаҳо. Ман Исматов Меҳрулло аз ноҳияи Варзоб, ҷамоати деҳоти Чорбоғи, деҳаи Чормағзакон мебошам. Ман маъюбе гурӯҳи як нобино мебошам. Аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам, ба ман каме ҳам бошад маблағ кӯмак кунед, чунки ман хона надорам. Дар хонаҳои иҷоравӣ зиндагӣ дорам. Мо дар оила 2 нафар маъюб нобино мебошем. Агар хоҳед ба мо кӯмак кунед, бо ин рақамҳо ба мо занг занед: 987 00 63 16.